ассалому алайкум хоҳарон ва бонувони азиз. Вақти он расидааст ки кор кунед тариқи интернет дар хона нишаста дар назди фарзандони худ, яъне кор дар компанияи Фаберлик. Барои занҳои хонашин, донишҷӯи духтарҳо ин як маркази савдо дар шакли онлайн бо телефони дастӣ метавонед ҳамаи чизи дилхоҳи худатонро дастрас намоед. дар назди хонаи ҳар яки шумо офисҳо ҳаст. Шумо дархост мекунед, рафта аз он ҷо мегиред. маҳсулотҳо бо сифати 20% скидка аз шумо телефон ва интернети доимӣ ва омӯзондани роҳи бизнес ба даромади баланд. Кор кардан мехоҳед ё заказ кардан мехоҳед, ба рақамҳои дар рӯи экран буда нависед ва шумо ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. салом духтаро макаса, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. духтаро ба ҳамаи шумо миннатдории худа баён месозем ки канали мо дастгирӣ намуда дуоҳову суханони нек дар ҳаққи мову фарзандонамон менависем. худованд аз шумо розӣ бошаду шумоям ба ҳами орзуи ниятотон, ба ҳами дуои некитон ки дар ҳаққи як шахси бегона мекунед бирасонатон. ҳар як шахсе ки дар ғарибӣ қарор дорад, ҳама одам мефаҳмад ки чӣ хел аз ватан дур будан, безебай аз падару модар дур будан, аз хежу табор дур будан чӣ қадар душворай, безебай ва ҳамаи шумо бо суханону бо дуои неки худтон дили моя шод мегардонед. худоҷон шумоям дилтона шод гардона, ҳамеша шоду хуррам бошед. духтаро маҳози субҳона тайёр кардам, мешинем субҳона мекунем. касе хурдеса боша иштиёи то. ман имрӯз барои обед ош тайёр кардесам. росташ ман оша хушу наметонам, намедонам аз чӣ сабаб боша. гоҳ оши ман хушу мебиёяд, гоҳ безеб мебиёяд. ҳозир иҷода ман бринҷа тар карда мондагиям. зирбакаш ҷӯшидесай уста барои обед авқута тайёр кардесам. бринҷа андохтам духтаро. ҳозир боша ай болош зира мепошам. зираи майда кардагӣ мехарам дари дубай, барое ки зираҳои майда нокарда буш хеле ҳам безебай и куда маъқул нестай шавҳарамдам. ина духтаро ошама ҳозир дам мепартом. овуш полностью қоқ шид, кришкаша пӯшида мемонам ним соат дам мепартом. баъд мешинем обед мекунем. иҷода духтаро ма уже салата тайёр кардам. салат ай помидор, пиёз, бодринг. иҷа шир мондагим гарм шидан мегира. ҳозир хамир мешурам то тайёр шидани хӯрока. хамира кардам духтаро, аз кришкаша мепӯшам, меиста дам гирифтан мегира, расидан мегира. товая мо обедмона карда мешавем. баъд ма аи бо як-ду чиз мепазам, ҳатман шумода нишон медиҳам духтаро. духтаро ина ошмон дам хӯрд, тайёр шид. худо ба шукр имрӯз ош хушрӯ омад. оши ман ё ки суст мебиёяд, ё ки сахти бад мебиёяд. ҳамо бринҷош намепазад, намедонам барои чӣ бошад. айрӯи бринҷам мешава медонам, лекин ҳамон бринҷа ман мисол тайёр мекунам, як вақт сахт мебиёяд, як вақти дигар суст мебиёяд. ҳамин оша хушрӯ карда наметонам. хай оши ма хушрӯ омад. оша кашидам, ҷода катиш салат кардам. ҳозир мешинем обед мекунем. хамира мондагиам расидесай. хамир ки расид, обедам ки кардем, бо ай қафои корои дигармон мешавем. духтаро ина хамири мо расид. ма ҳозир барои ланчбокси кӯдако ҳасибча мекунам. кати ҳамин хамири мо хамири оддии дрожҷия, шир катияй, шир, орд, камтар равған, намак и дрож. ина якум партияи ҳасибчаҳо тайёр шидан. ҳасибча гирд шуда ай ҳамин хамир печондам. и хамир универсалай. ай хамир ҳама чӣ пухта мешавад, нон карда мешавад, питсаям карда мешавад. неҷада бо ман 3-4 шахели булочка кардам. дирнаждаҷиям монда. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ омад. ай ҳамин хамир духтаро пирашкиам карда мешавад. хамири универсалай. хай хамира ҳамаи мо медонем. очомон мо да ҳамин хамира ёд додагия ки мо ай ҳамин хамир метонем ҳамаи чии дилхоҳи худа пазем. инам хеле шидан ҳасибчаҳо кати булочка.
Rüveyda, çi düştü Şmoiruz? Ha? Şmoiruz çi düştü? Праздник. Праздник. Творит Шмода? Молодец. Чё? Зачем тебе дали этот билет? духтаромо камтар харид кардагӣ будем. Дар комментариҳо дар бораи либосҳои духтарчам мепурсанд ки ай куҷо мехарем. Гуфтам ман ҳозир хостам ки либосҳои харидагимона шумода нишон дим. Агар ки ҳам хеле видео маъқул бошад духтарон, ҳатман дар комментария нависен, ман давом медим. Агар маъқул набошад гӯед не маъқул нест, ман дигари хеле видео сёмка намекунам. ия барои духтарам барои дарини хона гирифтем. ҳозир кӯдакҳои ман ҳамаш худшон выбор мекунанд. ҳамин рувейдада кам кам худам выбор мекунам. ҳамаам бо интихоби худша дора ки чӣ бихарем чӣ нахарем гуфта. барои дарини хона ай ҳами харид гирифт духтарам худашда духтари калонӣ и 129 дирҳам буд. брижашкатиам хали гармак хонада мепӯша. ҳозир духтари ма ҳиҷоб пӯшай беранда ай чизо намепӯша, лекин дарини хонада мепӯша. баъд инаи киртача барои рувейда тез тез либос мегирем барое ки қадш тез баланд мешава. И 99 дирҳам буд. баъд инаи киртачаам рувейдада гирифтем. болош хали ғавсакаю, поёнаш пахтагиякай. 4-5 солада гирифтем. 69 дирҳам буд. И остинакушам хена резиночка хай и қафош тигмача дора. баъд бо инаи киртачаам барои рувейда гирифтем. мадам хали киртачао мефура болош дигар хелу, поёнаш ранги юбочка бори. ам хали ино бисёр мегирам духтаромда. иам остинакош резиночкай 69 дирҳамай. иам 4-5 солада. рувейда 4 солаши 4-5 солада мегирам ки пӯшаша 1-2 сол. баъд духтарам худашда ини хали гирифт верхняя одежда. иам барои дарини хонай. агар кати киртау юбкаям пӯша беранда мешава. барои 10-11 солай нархаш боша 69 дирҳамай. ҳами чиз бо хоҳараш дам ай ҳами чиз гирифт ҳардуш яхела. материалаш хали резиночкай, остинакошам резиночкай. ай хоҳараш 4-5 солай нархшам ҳамун 69 дирҳамай. либос якхела ки боша сину солшона нигоҳ накарда ва кикида нархошон якхелан. баъд ин хали пуливер барои рувейда гирифтам. остинакош резиночка доранд барои 4-5 сола. и нархаш 79 дирҳамай. кисача дора, пони дора, пония нағз мебина рувейда. тугмача дора. бо инаи киртачаям барои духтари калоним гирифтам ранги киртаи хоҳараш. болош типа кофтачкаю и тагиш юбочка барои 10-11 сола нархаш 99 дирҳам. материалшам хушрӯй. баъд рувейдадани хали сарафанча гирифтам. клипчатый розовенький, цвети розовый маъқулай рувейдада тугмача дора. и 3-4 солада гирифтам барое ки калони бад меистод 4-5 солаш. 109 дирҳам буд. и
гумача дора, бо поёнош даду та кисача дора. Хай сарафанчаи хушрӯи айтакш любой хел бадаласка чакати ягон футболка чакати пӯшида метавона. Баъд ине хали свитер бо гирифтам. Пони иям рувей дада. Поёнакош резиночкай, китфакош ин хали парпарак доранд. 99 дирҳам. Духтаро аз она додан ҳозир мо шумо мехонем, бо иншоалло ки видео давом медиҳам. баъд пижама рувей дада, пони вайки ки ҳама чиша вазврат ё алиш мекна ғайри нижное бельёю и пижамаҳошон размериш нашидагар алиш мекнан, а пижамая намекна. 69 дирҳамай барои 4-5 сола. Пижамая ман ҳама вақт як размер калон мегирам ки удобна бошад пӯшида хоб карданшонда. И духтарамда иям 69 дирҳамай. Нархушон якхелай. Носки гирифтам духтари калонимда. Носкиошон бақувватаями айвайки ки и бачамда и носкиош рувей дада. Баъд хай иҷода бо якду чизи ине обува худамда гирифтам духтаро. Кожаный, ҳамин цветама бисёр нағз мебинам. На подошвах 149 дирҳам. Размери 39, ҳай размериш камтара калон омада, хай возврат накардам. Баъд рувей дахташда очки гирифт 19 дирҳам. И куртаи худамда гирифтам. Остинакош резиночка доранд, кушод меиста. Размери 44 гирифтам, барои ки размери 42 надоштаг. бо ман хел камтар кушодтарак мепӯшам. И дим куртай иш размери 42 дошт, гирифтам 169 дирҳам. ам хеле базовая куртаҳо мегирам, баъд айболош рубашкакатию пиҷакати мепӯшамшон. ҳамаи и харидои мо духтаро 1685 дирҳам шиданд. 1604 дирҳаму 75 филс шид. Ватшкати 80 дирҳаму 24 филси дига ват. Иток 1685 дирҳам шид. баъд ай H&M худамда пиджак гирифтам намхали. ҳозир уже камтар бо салқин шидагиай. Мисол Тоҷикистонам рафта мепӯшамша 219 дирҳамда. баъд ай магазини турки коттон хеле ветровка, толстовка, рубашка меганчам хеле капшонкаш кати. Остиношам хеле тугмадорай, кисадора, кисои калон-калон. Ай коттонай и бо як куртаи дига гирифтам молочный цвет. инам хеле будан харидои имрӯзаи мо духтаро. Агар ки шумода ҳам хеле рубрика маъқул боша, ҳатман дар комментария нависед. духтаро ман интернет магазин кушодесам. боро ай Турция мешаванд. Иншоаллоҳ ки ман курси онлайн бизнеса харидам ва иншоаллоҳ ки бора ай Турция ворид мекунам. каседа ки дар кор бошад бо нархи дастрас, бо нархи арзон либос харидан аз Турция, марҳамат, метонем ки тариқи ман борҳои худа, молҳои худа харида истифода баред. духтаро ман ина хӯрока кашидам, ҳозир оста-оста стола накриват кардан мегирам. раҳмат барои
то охири видео тамошо кардантон, ҳамроҳи мо будантон, лайк ва комментария навистана фаромӯш насозен духтаро. То видеоҳои оянда. Худоҳофиз.